салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз дар бораи як қарори муҳиме ки ба ҳамагон дахл дорад, чӣ ба гражданинои Россия, чӣ нафарое ки гражданӣ нестанд, дар Русия зиндагонӣ доранд, ва ҳама дахл дорад. шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. Саволҳо бошад, дар поёни видео дар комментарияҳо нависед. баъдан саволҳоро мушаххас конкретно нависед. ғайри ин гуфтаниям ки саволҳо зиёд мешаванд нисбати баъзе ҳамватанон, нисбати баъзе ҳамсояҳо, нисбати баъзе ҳамсарон саволҳо зиёд мешаванд, аммо ба баъзе саволҳои шумо ман мухтасар камакак ҷавоб медиҳам ва шумо метавонед ки видеоро поделиться кунед, дар историяҳо монед, лайк монед, класс монед, лайкҳои худро дариғ надоред, то ки як бефаҳм, то ки як одаме ки дар проблемаи вазнин дучор шудааст, то ки як нафаре ки роҳгум задааст, то ки як нафаре ки фарзандаш боздошт шудааст, ҳаминҳо бояд ки бидонанд ва чӣ кор карданашонро ҳал кунанд. барои ҳамин гуфтаниам ки саволҳои зиёд мешавад ки шумо дар бораи қонун, дар бораи тағйиротҳо бисёр сухан меронед, дар бораи сафарҳо низ зиёдтар ба мо видеоҳо нишон диҳед. ман ҳатман ин илтимоси шуморо ба ҷо оварда истодам ба рӯзу соаташ. аммо саволҳое мешавад ки баъзе ҳамватанони мо мегӯянд ки ҳамватанони мо моро пас мезананд, маданият надоранд, рафтору гуфтори паст доранд дар кӯчаҳо, дар ҷои кор, мо шарм медорем. чунин саволҳо низ зиёд мешаванд. барои ҳамин гуфтаниям эҳтиёт бошед. бинед ки дар маҷлисҳои калон дар ҳамин давлат гуфта истоданд ки дигар ба муҳоҷирон хориҷиён яъне ки иҷора натиҳанд, ба онҳо квартира натиҳанд, ҷои зист натиҳанд, онҳоро регистратсия накунанд, аҳли оилаҳошонро наёранд. шумо ҳама инҳоро медонед, ҳаматон фаҳмида истодаед, аммо бо вуҷуди он баъзея дар ҳамин шароити ҳозира чӣ қадар муқобили бо зиндагию қонун меравед. яъне ки бинед ки дар бозори Садовод ман навореро ба ман нишон доданд. дар навор мефаҳмам ки ҷавон тоҷик аст, чунки музикаи тоҷики мондагӣ духтарони рус рақс доранд дар дохили бозори Садовод ки мардум гаштугузор мекунанд. оё ин айрӯи маданият аст? рақсу бозӣ ҷо дорад. рақсу бозӣ туй аст, тарабхона аст, ягон маърака аст, ё хонат аст, ё зодрӯза, ё дигар аст, ё бо дӯстони дар хона ё дар ягон ҷо. дар дохили бозор ҷои рақсу бозӣ нест. ин маданияти пасти инсонро нишон медиҳад. аз рӯи баъзеҳо бовар кунед, баъд дигарон дар бало мемонанд, чунки зиёд инсонҳо мегӯянд ки анам хел маданиётҳои ҳамватанонро дида мо шарм мекунем. мардум ба ман мегӯянд, мардум ба ман наворҳо равон мекунанд. ғайри ин баъзеяш мегӯяд ки дар ҳамсоягимон зиндагӣ мекунем, ҳамватанон ҳастанд, ҳамзабонон ҳастанд. баъзеяш мебурад ба фарзандош дар кӯча мешинанд, семичка мечақанд, ҳама ҷо мусор, бо овози баланд. кӯдакон масалан дар берун бозӣ мекунанд. мумкин кӯдакҳои баъзе инсонҳо хоб ҳастанд, вақти истироҳатӣ бошад, обед бошад, баъзеҳо бемор бошанд, дод мезананд дар назди падест. ҳатто мо нофор мешавем, ба мо халал мерасонанд, мегӯянд ҳамватанони мо. нисбати онҳо низ чунин гапҳо, суханҳо яъне ки мезананд, ба ман саволҳо метиҳанд, ба ман мегӯянд ки дар видеоҳоям баромад карда гӯям. хоҳиш мекунам, дар куҷое ки бошед, дар ватан бошед, дар кадом давлате бошед, пеш аз ҳама риоя кунед одоби маданияти суханрониро, зиндагӣ карданро, ва дигарон халал нарасонед. дар хонаи ҳавлӣ нестед, дар хонаҳои баландошёна медонед ки як овоз то 9-10 ошёна меравад. одам бояд одоби одаму одамгариро риоя кунад, дар куҷо ки набошад. ғайри ин гуфтаниям ки қарори нав чӣ гуфта шудааст? ба судприставҳо иҷозат додан оружияи яроқро истифода баранд, яъне паронанд. судприставҳо ба ҳаминҳо иҷозат дода шуд. барои ҳамин дар куҷо ки бошед, касе ки кадом мақомот ба шумо муроҷиат кард, бо овози паст, қонунан, бо маданият ба саволи онҳо ҷавоб диҳед. ҷангу ҷанҷол лозим нест, даст дар миён мондан баҳсу мунозира лозим нест. гаӣ шуморо боз медорад ё дигар мақомот боз медорад, ҷанҷол лозим нест. бо гапу ҳарфи хуб саволҷавоб кунед ва ҳуқуқи худро донед. кадом мақомоти шуморо дастгир мекунад, шумо талаби дастаринӣ кунед. донед ки вай ки аст, чи аст, аз кадом мақомот аст. аз чизҳои беҳуда тамошо кардан, аз рақсу бозиҳои беҳуда, аз музика мондан дар мошинҳо, дар кӯчаҳо беҳуда гаштан, дар кӯчаҳо нишастан пеши падесҳо, баъзе занҳо ба 4-5 соат. аз вай дида қонунро ёд гиред. тамоми ахбор, новости, вестиро гӯш кунед, забон ёд гиред. як навигари тағйиротҳо ба қонунҳоро ёд гиред ки проблема сари шумо наояд. барои ҳамин
ба шумо муроҷиат мекунам, эҳтиёт бошед дар ин вазъият. саломат бошед, падилица кунед.